дар нишаст қайд гардид ки дар давраи ҳисоботи муассисаҳои театрию консертии вазорат баҳри дар сатҳи баланди ғоявию бадеӣ доир гардидани чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ки 68 чорабиниро ташкил медиҳад фаъолона иштирок намуданд. дар нимсолаи якум дар театрҳои касбии кишвар 27 асари нав саҳнавӣ гардид ки аз ин шумора дар театрҳои пойтахт 11 намоиш ва дар театрҳои музофоти 16 намоиш рӯи саҳна омад. ҳайати эҷодии муассисаҳои театрӣ ба шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ва ба кишварҳои хориҷ аз қабили шаҳрҳои Тирмиз ва Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон, Нева ва ҷумҳурии Бурятияи Федератсияи Русия, ҷумҳурии Корея, шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон ва ҷумҳурии Исломии Эрон бо намоишҳои ҷолиб сафарҳои ҳунарӣ анҷом доданд. ҳамзамон гуфта шуд ки соли шашум аст ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегардад. имсол низ тибқи муқаррароти низомнома ва нақшаи тасдиқшуда даврҳои якум ва дуюми озмун дар шаҳру ноҳияҳо ва марказҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аз рӯи 5 номинатсия ҷамъбаст гардид. ҳамагӣ дар даври якуми озмун 5302 нафар довталаб иштирок намуда, аз ин миқдор 2755 нафар ба даври дуюм роҳхат гирифтанд. таҳлилҳои ҷамъбасти даври якум нишон медиҳанд ки иштироки довталабон нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 860 нафар зиёда аст. даври дуюми озмун ки аз 10 то 25 июни соли 2024 доир гардид, аз 2755 нафар довталаб 525 нафар ба даври сеюм роҳхат гирифтанд. даври сеюми озмун бошад нимаи дуюми моҳи сентябр дар шаҳри Душанбе ҷамъбаст мегардад. қайд карда шуд ки муассисаҳои табъу нашр ва матбуоти вазорат дар 25-уми намоишгоҳи байналмилалии китоби Теҳрон дар ҷумҳурии Исломии Эрон бо пешниҳоди зиёда аз 200 номгӯи китобҳои тозанашри муассисаҳои нашравӣ ширкат намуданд. зимни суханронӣ қайд карданд ки мутобиқи барномаи давлатии рушди санъати шашмақом, фалак ва мактаби суннатии устод шогирд дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 дар доираи фестивал симпозиуми байналмилалии шашмақом конференсияи илмӣ дар мавзӯи дурнамоии рушди мусиқии суннатии халқҳои шарқи наздик ва миёна дар шароити ҷаҳонишавӣ дар китобхонаи миллии Тоҷикистон бо иштироки олимону санъатшиносони кишварҳои Қазоқистон, Ӯзбекистон, ҷумҳурии Исломии Эрон бо тариқи ҳузуриву маҷозӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. сатҳи гирифтани унвонҳои илмӣ ва дараҷаҳои илмӣ аз тарафи омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ рӯз аз рӯз афзуда, то ин замон 58% омӯзгорони муассисаҳои таълимиро муаллимони унвондор ҳунарпешавони халқӣ ташкил медиҳад. таҳкими ҳамкориҳои фарҳангӣ бо кишварҳои хориҷӣ яке аз самтҳои афзалиятноки вазорат маҳсуб ёфта, дар ин давра якчанд санадҳо ва созишномаҳои ҳамкорӣ аз ҷумла эъломияи муштарак оид ба тавсеяи ҳамкориҳои фарҳангӣ бо давлати Қатар, созишномаи дутарафаи ҳамкорӣ байни Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон ва Федератсияи Русия ба имзо расиданд.